Беинсоф, қисми дуюм. Ман да и хел бача дар кор нестай. Фаҳмидӣ, ки занша ай модараш боло дона. Чизу чорота мегирӣ, дига дар ин хона барои ту ҷо нестай. Фаҳмидӣ? Зани дими медуния сеюмшам. Зиёра сафед, барои ҳамин ҳамин хонатон оштон шава. Ман мерам дар Ниско зиндагӣ мекунам, лекин ман зан Беинсоф, қисми дуюм. Муаллифи сценария ва коргардон Раҷабалӣ Ибронӣ. Тамом, ин хел боша, ошан. Майла, бача, во ҷонум, хие во садқат, бача, дар қаду қоматат мемурам. Чанд шумо гирозӣ бошед. Ҷонум, ман розием, ҷонум, худо ба шукре. Охи намешава, мисол? Не, намешава. Ноодамӣ намешава? Не, чӣ ноодамӣ меша? Одамо якта, дута, сета мегиранд, сар мекунанд. Тамом боша, мерем. Тамом, туй. Майла, бачам. Майли, бачам. Хай, бачам, худо ба шукр. Ой, хай, халос мешем айн приступ. Салому алейкум, созе, тинҷи меша, саломат бошед. Ҳол мерам, ҳамиё бо меган, ягон чи бихар. Яша ҷога кунем. 20 сомони ҳами кисам, 20 сомон дорам, тамом. Э, гуда, гуда кия? Бигириш, бигири, бараш. Дари мара маҳкам карда бошам, сир кардан набошам. Ҳамиҷадан хола, о хола, хола. Ҳой, наомаду, мардак. Э, та ҳамиҷадаи? И дара маҳкам Ассалому кардем, алайкум. тарсондинем охи. Эй, кӯдакона бурам гуфта, дара маҳкам кардем, мардак. Би. Яке намедидем, мо шаб куҷо мерафтем, сӯзи? Дра. Та бире, як хона ту бире. Меравам. Ин кӯдакои ҳамсоя? Маҳкам мо дуро, мардак. Ай, биё, айса дига ҳам кӯдакои ҳамсояам, ба фикр. Ҳо, даихани ки кӯдакотона намедроре. Холам ҳамиҷа? Ҳо, хонада. Мардакҷон, бая памперс гуфтум, памперсро наёварди. Ту девнаи, ту чи? Ту, ман пул надорам, ман 20 сомон дорам дар киса. Эй, тоба Ина ба кардам. худо, худо бизанам, 20 сомон дорам. А ча осона, квартира коми гаштам, топи ҷура хадиш дечи. Ёфти ягонҷо? Эй, наёфтам, квартира нест. Биёен, домод, биёен. Эй, Далербой, биёен, биёен. Ина холам. Ассалому алейкум, Далербой. Ва алейкум салом. Мегум, ҳами Далербой мегӯен шумо, мегум, ҳами Далер хам чи, ҳами бойшам, агар бой мебудум, бо нағз меши. Ҳами бо холама мегум, як бозори кором мебудум, як сару формаш мекардам, як ҳаҷш роӣ мекардум. Охи яке ҳами номум боя, оли ҳами одамо фикр мекунанд, ки ҳами боя. Охе, бача, ду чашм дорӣ, қаду қомата би, и гӯшои калон калон наби. Охай, дига бойгарӣ аи зиёд чӣ меша? Не, хай, ки созае, бо аки пул боша, бо дига айда наи одам бо ба қадр мешавад. Ҳа, чӣ кор кардед, домод, ирӯз, хай? Э, имрӯз ман медонӣ, ки нами Душанберо ҳамаша гаштам. Ина нами президент то ваданасоса ягон ҷуда квартира нестай. Мега, ки ҳами зимистона, ҳами зимистонда ку ҳама бандай. Ҳами то ҳамҷора се пачка семечкара хӯрдум. О, квартира барои чӣ мекове, домод? Охи, квартира, хай, бо квартира шуморо ғам натема. Ҳами хусурут ҳами қахонаву дара кард, пуштора кара, қатиш бурд, ки ту квартира ковӣ мерӣ. Ман нахоҳ як духтари худна ғунҷонда натонам. Охи, ман не, намира мегум, ки оли биёбарем ҳами хонаи ма, занак назай раҳм мета, мега, ту номус надорӣ. Хай, чӣ кор кардам? Ман ягон кор накардам, ман мардаки ба номусам, не, ки хай, тақдир насиба, надорам. Оли баъд шава, баъд бо ҷома меёбам. Тамом шуд. Инами ҳозӣ ман Раҷабалия гуфтагим, занша бояд сар тия, домод, бахшиш. Вай мувофиқи оилаи мо нестай ҳозир. Хавли гап кач бисёр оли баъд хона мегум ба мондагиша. Мегуфта ки одами хуб нестай, рост ка ман намедонам ки. Анами хонаҳо холия, инами сета хона болода, сета хона поёнда. Ҳами хонаи ман, хонаи шумо. Далербой, квартира квартира дигар нафаҳмам ки хафа мешавам. Биёен хона гармак да гап занед, дари беруни хона гап назанед. Хола ба худо. Ҳами домодам бача охи. Биёем. О, хона бача ки хона. Шаш хонаи ман чӣ кор мекунам охи? Диди хона чӣ кор. Эй, ассалому алайкум. Эй, ассалому алайкум. Омадӣ бачам? Омадам. Ча қарор намешинӣ, ҳа? Фақат кору бортон ҷунбидан, тоза кардан, ҳа? Ака то келини нав омадана як ду рӯзи дига худам тоза кунам. Келини нав ки омад, дига ба корҳои келини навай. Хай. Очаҷон. Хоҳарон, модарам ва апаҷонакҳои ман. Дигар барои маоши хуб гирифтан, барои зиндагиро тинҷ кардан шарт нест дар гармию сарди як хона буроена кор кунед. Ҳозир ширкати Фаберлик барои ҳар як шумо шароити хуби кориро фароҳам овардага ки шумо метавонед дар хонатон бишинед, аз хона набуроед, тавсия нам телефони мобилитон дар хона нишаста кору фаъолияти худтона, бизнеси худтона пеш бурда, ҳар моҳа аз 3000 сомон сар карда то 15-20 ҳазор сомони пул ба даст биёред. Барои ба кор қабул шудан шумо да диплом лозим нест, забонҳои хориҷия донистан лозим нест, ягон каса илтимос намекунед, ягон каса пул наметиҳед. Донишҷӯ духтаракҳо 100% метавонед кор кунед. Апҳое ки дар корхонаи давлатӣ ё корхонаи шахсӣ кор мекунед, шуморо ҳам 100% метавонед ки кор кунед. Фақат барои ба кор қабул шудан шумо чӣ кор мекунед? Директори ширкати Фаберлик апаи Муслимабону да менависен. Апаи ма тамоми нозукиҳои корро нуқта ба нуқта шуморо ёд метавон, мефаҳмона ва метавонед ки шумо ҳам яъне ки ҳар моҳа ям хеле маошҳои хуби хуба ба даст биёред. Дар ширкати Фаберлик кор кардан чӣ хубиё дорад? 21 рӯз пас маош мегиред. Ғайри маошҳои мегирифтагитон ҳар моҳа ин хеле тӯҳфаҳо мегиред. Ғайри тӯҳфаҳои мегирифтагитон вақте ки шумо 2 моҳ 3 моҳ дар ширкат кор мекунед ва ба зинаи директорӣ бо ёрдами апаи Муслимаҷон мерасед, дар ин ҳолат 20 ҳазор сомонӣ аз ҷониби ширкат қабул мекунед. Инчунин бо як чалаки тиллои дига аз ҷониби анами директортон апаи Муслима. Ҳаракат кунед, ҳозир якак дар ватсапи апаҷони мо бинависед, корро оғоз кунед. Ака то келини нав омадана як ду рӯзи дига худам тоза кунам. Келини нав ки омад, дига ба корҳои келини навай. Хай. Очаҷони ман. Табрик кунед. Ман имрӯз хурсандӣ дорам, очаҷон. Имрӯз набирадор шидем, очаҷон. Хушбахтона Худованд моро ба ин рӯзҳои, яъне хушбахтӣ, ба ин рӯзҳои хурсандӣ, ба ин рӯзҳои фаромӯш нашаванда расонд. Худованд ҳазор бор шукр. Имрӯз очаҷон дар кор машғули кор будам ки ай беморхона занг заданд. Хуштоманам занг зад ки бачаам биё, зана таваллуд карда. Дигар ман надонистам, ба пом будам, ба дӯстон будам, рафтам. Духтар чадор шидам оча. Бовар кун, охи тамоман дигар дунё буда очаҷон. Ман дар зангирӣ миқа хушбахт, иқа хурсандӣ ман надида будам очаҷон. Барои ҳамин масъалаи зангириро рости гап очаҷон фикр мекунам ки ин кор намешава оча. Муборак шава. Ҳазор раҳмат очаҷон. Худо умри дарозиш тия. Саломат бошед очаҷон. Бахти сафедиш тия. Ҳазор раҳмат. Хай ки таваллуд кардай, хотирак монам ҷамъ шуд. Анаку ақафои тӯй мешем. Фаҳмидӣ? Тӯя сар мекунем. Очаҷони ман. Ман хеле фикр кардам оча дар ин масъала. Бовар кунед оча, гуфтагии шумо туғрӣ намегирад оча. Чӣ? Ман намехоҳам очаҷон занма сар битам. Дар номтон ҷоном оча биё ҳамин фикра аз сартон дур кунед. Ҳамин хонаактонан ҳамин пуфак муфак бичаспонед оча, неҷода шарик парик, мишка пишка бимонед. Набирактона иншолло як 4-5 рӯз пас ҷавоб метаҳам, набирактона биёрам. Ба як хушиву хурсандӣ зиндагимонро идома битем оча, идома битем. И ҷудо шидана, и Пароканда кардани оила қадар кори хуб нест, оча. Ман ҳо хай, бахшиш, ки ман шуморо дар аввал гуфтам, ки оча, ман розӣ, ман фикри шуморо қабул кардам, оча. Не ки имрӯз ба хулосае омадам, ки оча, ман ҷидо намешавам. Хела китоби зиндагия барои очата варақ задӣ, хонондӣ, фаҳмидӣ? Очат худаш медона, ки дар зиндагӣ чӣ кор куна, чӣ кор накуна. Ту дар очат роҳи зиндагия нишон нате, фаҳмидӣ? Иҷа манум оча, фаҳмидӣ? Ма тя таваллуд кардам, ма тя калон кардам, фаҳмидӣ? То рӯзе ки ҷон дорум, ман болои ту ҳукм мекунаму гап мезанам. Намеша, наму зани ту намеша. 10 таям таваллуд куна, ки намеша, дар хонаи ма туй меша, туй меша. Ман аз занам ҷидо намешам, оча, фаҳмидӣ? Тамом, ин мавзӯъро бупӯшен, оча. Ман зани сармедодагӣ надорам, ман фарзанди ятимекардагӣ надорам, оча. Як бор аллакай фарзанди якрӯзата, якрӯза фарзандта дар сари дастат аллакай гирифтӣ, вай фарзанд шуд, вай ширинӣ, вай меҳри вай дар дили ту дур омаду. Ма 25 сола, 26 сола бачаи калон кардам, меҳри ма дар дили ту надур омад? Очаҷон, эҳтиромтон воҷиб ай. Ман ба ҷону дил шуморо эҳтиром мекунам, ман ба ҷону дил шуморо қадр мекунам, оча. Не ки модар будани шумо, оча, маънои ӯро надорад, ки ман ба хотири сухани шумо, очаҷон, имрӯз зан ма бегуноҳ, нафареро, ки ягон гуноҳ надорад, қадртон мекуна, эҳтиромтон мекуна, ягон камбудиша ман надидам, ба хотири сухани шумо имрӯз берун айдар кунам. Модар будани шумо маънои ӯро надорад, ки ман ба хотири шумо, очаҷон, имрӯз фарзанди нозанин ма бигирим, партом, тарки фарзанд кунам, оча. Модар будани шумо маънои ӯро надорад, ки, очаҷон, ман падару модари зан ма сархам кунам, гирён кунам, дилшикаста кунам. Очаҷон, ай ма ҷон бихоҳен, ман барои шумо ҷон ма фидо мекунам. Не ки ман ба хотири сухани шумо дар дигар нафарро зарар намерасонам, дигар нафарро сияхбахт намекунам, дигар нафарро рӯзшона сиёҳ намекунам, оча, фаҳмидӣ? Чизе ки мегӯй, намегӯй, маро бигин, оча. Не ки ман ҳаёти дигарора ба хотири сухани шумо намесӯзонам. Бигзор ай ман хафа шин, бигзор ман дар назди шумо гунаҳгор бошам, бигзор ман дар назди мардум гунаҳгор бошам. Не ки ман занама сар наметам, ман ай занам ҷидо намешавам. Шуд, тамом, сар наметӣ. Ҷонат барои ман дар кор нестай, фаҳмидӣ? Хонаи холӣ мекунӣ, мебураи хона мерӣ, фаҳмидӣ? Ман да и хел бача дар кор нестай, фаҳмидӣ, ки занша ай модараш боло дона. Чизу чорота мегирӣ, дигар дар ин хона барои ту ҷо нестай, фаҳмидӣ? Мегирӣ, ман намедонам, пеши занат мери, куҷое мери, намери, хонаи маро холӣ мекунӣ, фаҳмидӣ? Дар ин хона барои ту дигар ҷо нестай. Гир ҷили пустакота, гум ша, буро, рава ин хона, ту бори бача. Ман ягон вақт занма боло надонистам. Ман ноҳақ нестам, ман ноҳақӣ карда наметонам, фаҳмиден? Ман одами ноҳақа ноҳақ мегӯм, касе боша, падарам боша, модарам боша, додар, ёру бародар, касе аз нест. Ноҳақ ноҳақай, оча, ҳақ ҳақай. Ман ҳеҷ вақт наметонам сафед аз сиёҳ бигӯм, сиёҳра сафед. Барои ҳамин ҳамин хонатон оштон шава, ман мерам дар нискоҳ зиндагӣ мекунам, лекин ман занма сар наметам. Миҷгона, э Миҷгона, бедарди миёнаш менишинам дар. Биё, биё, э биброхи, бирем, дер шид. Иброҳим ҷон, бира, бача, ай очайра биқаб, гӯз меғалта. Иша пушон, уша пушон. Биё, пушон, бачаҷон. Гӯш кун, аги шӯи бедарди миёни ту ку дигар ёфта спальни ғавса хоб мера. Ҳами як тортакам гирифта оварда натонист охи. Чакайға мидуни, чакам хеле ба. Эркай кардем ча дига, ки болои сармон Набро, почота тар мекунӣ, бачаҷон. Биё, кунавем, худ мо харид кунему биёем. Иброҳимҷон, бе шапката куна. Мардакам беномус мешуда, ай хӯрда хорафтана ранги кунда шуда. Хеле я памперс намеёра, намеёра, якҷо торт мехарад тавча. Нами ай бихӯрд кардем, инами. Биё, Иброҳимҷон, шапка дар кардему. Ира иша худат бигё, ча. Биё, рафтем, намебур ақала на қафои одам охи. Шавча, рафтем. Чӣ гапай? Намемонад ки хӯрае. Занаки бадай. И бачао келнихча. Дай хона ра надод, рӯзшу надода, ки манам мемонад айҷа. Зиндагӣ кинам. Барвақти ва барвақти ҷона каҷ кардан кун. Ки бибарем чӣ меге. Биомада. Чӯ кардӣ? Ҳечи, қанҷуро бур кардам. Гӯш ки мана. Тайёршам мерем. Куҷо? Квартираи нав гирифтам, куҷо? Э, не. Ҳо. Э, ақлак ҷуда сартон зад. Хай зуд мад ба ақл кор мекунад. Там як гапо мезанӣ, гӯш ки мана. Э, оча почата намебарӣ. Кор мебарам. Чӣ хел мерем ака дар ҳолат? Келинаш нест, бачаш нест, як худ мондам худ. Гӯш ки мара, мерай, бара, намерай. И ба бачао кени хеш раҳм накард, гирифт саршу кард. И мавтра мемона. Як гапҳое мезанӣ ки гӯш ки мара. Ина хабара. Мерай, биё бирем, намерай. Зани дими медунё сеюмша мегирам. Эй, марда, хай бестагагане мошин қати мошин овардаӣ? Э, ту кор набоша. Ба ман маршруткаи 54 мерем. Охе, чӣ хел бифаҳмонам учама? Хая балош. Квартира дора, хадиш ку пачама чӣ дора. Бигӣ ту тайёри та бибин. Сол бифаҳмонӣ. Бугу бой тари қарор накунам, баъд хеле мара гизара накунам, ягон гап хафаш накунем. Майли, марда. Ман ин қароз ба хотири ту кап кардам. Фаҳмидӣ? Инами ахиру музаем хафаш накунам, барам дар. Хай бирагане, ягон чӣ бугумаш. Чандаги чӣ буша. Э, уча, хел гуфтестабдуме. Тинҷӣ буд? Очаҷон, дар очам бумбурме. Ак намефурам бумонамуд бираму талер хона гирифта ята квартира. Чизакомона ҷамъ кардем, хада дар боло будай қакофтум наёфтум ки бугумад. Мега чиза табиги бирем кӯдакҳоро бурда гуже. Сетка петка да ҳамиҷа я тарта хай барем монем. Пешт омадам ки я дол бити очаҷон. Дар куҷо хона гирифта? Ҳамин сарои тарафи ваданасоз да ята ёфта ҳавлигӣ. Ки хона гирифтай бачам, роҳи сафед. Сиқ наша очаҷон, ҳар рӯз омода местам, то қабдантона ҳис намекунед. Не, сиқ намешам бачам, рав зиндагита пеш бар, хушбахт шав. Рав бачам бар. Хай кӯдакҳоро бигирам, далериёро бигира ки вазбин оча. Майли бачам, роҳи сафед. Майли оча. Майли. Филми мазкур давом дорад. Барои давомашро дидан дар канал подписаться кунед, дар навор як дона лайк гузоред ва дар комментария давом нависед.